حفظ و استفاده عاقلانه ذخیره‌های بیولوژی قدمی مهم در حل مسائل محیط زیست بوده. با نظرداشت این در تاجیکستان برنامه دولتی سبزکاری برای دوره تا سال 2040 قبول گردیده است. در اساس آن در مملکت بیش از 1 میلیون بیخ درخت با مقصد برقرارسازی نظام‌های اکولوژی جنگل شنانیده می شود. این نقطه ضمن سخنرانی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمیت منطقوی اکولوژی دید مشترک برای آینده استوار که در شهر استانه قزاقستان برگزار شده بود بیان گردید. سرور دولت تاجیکستان با دخل دستاوردهای مملکت در سالهای استقلال دولتی در ساحه محیط زیست اظهار نمودند که در سالهای صاحب استقلالی مساحت عمومی حدودهای مخصوص حفظ شونده طبیعی در کشور از 2.5 تا 22% افزایش یافت. تاجیکستان همچون دولت پیشرفت جهان در سمت انکشاف اقتصادی سبز سال 2037 واقعا به کشور سبز تبدیل می‌یابد. مورد ذکر است که در جمهوری تاجیکستان استراتژی رشد اقتصادی سبز برای سالهای 2023-2037 تهیه و قبول گردیده است. استراتژی برای 15 سال من بعد با در نظر داشت پرینسیپ‌های عمومی عملی سازی اقتصادی سبز تهیه شده نقشه چاره‌بینی‌های آن در 3 مرحله عملی می‌گردد. محض عملی شوی ثمراناک تدبیرهای استراتژی مذکور امکان می‌دهد که سال 2037 تاجیکستان به کشور سبز تبدیل یابد. اجرای این هدف مسئولیت بلند مقامات مرکزی و محلی حکومت دولتی، صاحبکاران و اهالی مملکت را تقاضا می‌نماید. در استراتژی با تدبیرهای گذراندن اصلاحات اینستیتوسیونالی، استفاده ثمراناک سرمایه طبیعی، جلب سرمایه‌گذاری، راه‌اندازی تکنولوژی معاصر و اینواسیونی و تحکیم همکاری‌های بین‌المللی در سمت اقتصادی سبز توجه ظاهر کرده شده است. روند اقتصادی سبز که در 12 ساله اخیر تشکل یافته است، هماهنگسازی متناسباً 3 جنبه رشد اقتصادی، اجتماعی و اکولوژی را باید تامین نماید. وابسته به این اقتصادی سبز روند رشد استوار میباشد و هدف اساسی آن تامین رشد اقتصادی، ثبات اجتماعی و موازنت اکولوژی در دوره درازمدت بوده. استفاده ثمراناک ذخیره‌های طبیعی را تامین می‌نماید. تاجیکستان دارای ذخیره‌ها و امکانات‌های زیاد برای رشد اقتصادی سبز بوده. از کوه‌های بلند، طبیعت نوتکرار، آب‌های مصفا و منبع‌های برقرار شونده عبارت میباشد. در تشکل و ترقیات اقتصادی سبز، ذخیره‌های آبی گیدروانرژتیکی در جمهوری تاجیکستان یکی از امکانات‌های وسیع رسیدن به اقتصادی سبز میباشد. مسئله دیگر مهم بالا بردن معرفت اکولوژی شهروندان محسوب می‌یابد. در این سمت باید پیش از همه به کمبوددارکنی و کم کردن پرتوها چاره‌اندیشی صورت گیرد. در دام 10 سالهای اخیر مقدار زیادی پرتوهای صنعتی، کمپلکس اگروصنعتی و پرتوها بعد استخراج ثروت‌های زیرزمینی جمع شدند. با مقصد تقویت معرفت اکولوژی و برابر حقوقی در این سمت بهر تامین مناسبت احتیاطکارانه و حفظ محیط زیست، رعایت کردن معیارهای اخلاقی در روند مناسبت با طبیعت و استفاده ذخیره‌های طبیعی و تبلیغاتی هدف‌های اکولوژی در کشور، حجت‌های برنامه‌ای از جمله برنامه دولتی مجموعه رشد تربیت و معرفت اکولوژی اهالی جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2025 راه‌اندازی گردید. با نظرداشت خصوصیت‌های ملی کشور، واسطه مهمی تامین رشد اقتصادی سبز در تاجیکستان این تشکل تفکر و معرفت اکولوژی میباشد. زیرا تشکل فرهنگ و معرفت اکولوژی در کشور و تامین ثمراناکی و صرفه‌کارانه استفاده قوای برق، آب و دیگر ذخیره‌های طبیعی مهم است. پرورشگاه نهال و گل و بوته‌های نادری کشور سبز با هدف سهمگذاری در برنامه دولتی سبزکاری جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 تأسیس داده شده است. مساحت زمین خواجگی 45 گکتار را تشکیل داده در حدود آن زیاده از 100 نمود گل و بوته‌های نادر و 40 نمود نهال درختان آرایشی که تخمی آنها از داخل و خارج کشور آورده شدند با توصیه عالمان کشت و پرورش کرده می‌شوند. مقصد از تشکیل کار در خواجگی مطابق سازی نوع و نمودهای گل و بوته و نهال درختان به اقلیم تاجیکستان میباشد. این است که طرز و اصول کشت و پرورش آنها از جانب متخصصان صاحب تجربه برآمده شده است. سال 2021 همین ساختمان گرمخانه سر شد. بعد ساختمان سال 2024 همه سیستم‌های نوگانی که در این گرمخانه شما می‌بینید سال 24 نصب کرده شده است. تا سال 24 در این گرمخانه بسیارتر ما سبزیجات و پالایزی‌ها رو پرورش می‌کردیم. از سال 24 سر کرده ما بسیارتر با گل‌های بسیار ساله و درختان آرایشی، با گل‌های موسمی و گل‌های خانگی برای پرورش کردن سر کردیم. و همه این نمودها تخمی‌هایی که وارد شدن از دیگر دولت‌ها از سال 24
дар ҳамин гармхона парвариш карда шуд. навниҳолон ва он гулбутаҳое ки шумо парвариш мекунед ба иқлими тоҷикистон мутобиқ ҳастанд? бале, мо аз хориҷи кишвар бисёртар тухмиҳоро ворид мекунем. Компанияҳое ки дар тухмӣ парвариш мекунанд, тухмиҳои гулҳо парвариш мекунанд, тухмиҳои дарахтон парвариш мекунанд, бисёртар ин компанияҳои хориҷӣ мебошанд. барои ҳамин бисёртар вориди тухмиҳои ҳархела, сортҳои нав, намудҳои нави ниҳолҳо аз хориҷи кишвар дароварда мешавад. ба ғайр аз тухмиҳо, мо ниҳолҳои майдаи дарахтони ороишӣ, ниҳолҳои буттаҳои гулкунанда, ниҳолҳои гулҳои хонагӣ, ҳамаашро барои зиёд кардан аз хориҷи кишвар ворид месозем. барои чӣ? барои он ки бисёр ин намудҳо ҳоле дар Тоҷикистон нестанд. тасмим гирифтем ки ҳамун намудҳоро ба иқлими Тоҷикистон мутобиқ кунонем. барои ҳамин мо аз хориҷи кишвар намунаҳошро ворид мекунему, баъд дар иқлими худомон мутобиқ карда онҳоро зиёд мекунонем. масоҳати 2 гектару 20 садяк замин дар хоҷагии гулпарварии гармхона бо насби технологияи муосир бунёд ёфтааст. дар гармхона ниҳоли дарахтон ва гулу бутаҳои гармидӯз парвариш ва ба иқлими Тоҷикистон мутобиқ карда мешавад. дар гармхона зиёда аз 100 намуди гулу бутаҳо ва дарахтон, аз ҷумла зиёда аз 500 000 гули хонагӣ ва 100 000 гули бисёрсола бо усули муосир ва пешрафтаи ҷаҳонӣ аз тухмӣ кишту парвариш меёбад. гулпарварон барои вусъат додани ин таҷрибаи ибратбахш, зиёд намудани мутахассисон ва муассисаҳои гулпарварӣ, аз ҷумла дар дигар гӯшаҳои кишвар, зиёд кардани майдони парвариши гулу бутаҳои ороишӣ ва таъсиси гармхонаҳои гулпарварӣ фаъолияти пурсамар доранд. қабули барномаи миллии кишвари сабзи ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 ва барномаи давлатии сабзкории ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 низ баёнгари он аст, ки ин сиёсат муваффақона пеш меравад ва Тоҷикистон дар самти истифодаи энергияи сабз ва дар оянда воқеан ҳам ба як кишвари сабз табдил ёфтан қадамҳои устувор мегузорад. дар парваришгоҳи ниҳол ва гулу бутаҳои нодири шаҳри Душанбе зиёда аз 100 намуди гулу бутаҳои нодир ва 40 намуди ниҳоли дарахтони ороишӣ ки тухмии онҳо аз дохил ва хориҷи мамлакат оварда шуданд, бо тавсияи олимон кишту парвариш мешавад. мақсад аз ташкили кор дар хоҷагӣ мутобиқсозии навъу намудҳои гулу бута ва ниҳоли дарахтон ба иқлими Тоҷикистон мебошад. ин аст ки тарзу усули кишт ва парвариши онҳо аз ҷониби мутахассисони соҳиби таҷриба амалӣ шудааст. дар гармхона ниҳоли дарахтон ва гулу бутаҳои гармидӯз парвариш ва ба иқлими Тоҷикистон мутобиқ карда мешаванд. дар гармхона зиёда аз 100 намуди гулу бутаҳо ва дарахтон, аз ҷумла зиёда аз 500 000 гули хонагӣ ва 100 000 гули бисёрсола бо усули муосир ва пешрафтаи ҷаҳонӣ аз тухмӣ кишту парвариш меёбад. ёдовар мешавем, ки дар шаҳри Душанбе ҳамасола барои вусъати корҳои ободонию сабзазоркунӣ озмунҳои гуногун гузаронида мешавад. аз ҷумла соли равон бо мақсади вусъати корҳои ободонию созандагӣ, сабзазоркунӣ, тарғиби зебоипарастӣ байни сокинони пойтахт барои муайян намудани беҳтарин композитсия ва дизайни ҷолиби мавзеи гулзор, инчунин сифати корҳои иҷрошуда дар мавзеъҳои вобасташудаи гулкорӣ тибқи қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе, озмуни шаҳрии гулҳо Душанбе шаҳри гулрез баргузор мегардад. талошу тадбирҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти ободу зебо ва сабзу хуррамгардонии пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе баргирифта аз ҳидояту раҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба сабзкорию ободгардонӣ, гулзору гулпӯшгардонии мамлакат мебошад. имрӯз ин иқдомро ҳама пиру ҷавони мамлакат вазифаи хеш дониста пайи анҷом додани он мебошанд. ниҳолшинонию гулшинонӣ аз қадимулайём барои тоҷикон рамзи зиндагии шоиста ва хуррамию сарсабзӣ мебошад. маъракаи ниҳолшинонӣ таҳти шиори Тоҷикистонро ба кишвари сабз табдил медиҳем дар доираи татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 баргузор мегардад.
пеш аз ворид кардан ин технологияро, пеш аз насб кардани ин технология ба гармхонаи мо мутахассисон ба дигар давлатҳо сафарбар шудем аз тарафи корхонаи кишвари сабз сафарбар шудем ва ба давлати Туркия, ба ҷумҳурии халқии Чин, ба Аврупо сафарбар шудем. Технологияе ки дар дигар давлатҳо барои парвариши растаниҳо ҳозир дар замони муосир истифода бурда мешаванд, онҳоро мо ҳаракат кардем ҳама ҷоя кунем ва ҳамаи ин технология аз ҳар куҷо гирифта дар ҳамин гармхонаи хурд насб кардем. барои парвариши гулҳои хонагию гулҳои мавсимӣ ҳар як кадоми онҳо иқлими худ, равшании худ, тарзи нигоҳубини худи ҳар як ин ниҳол алоҳида мебошад. барои ҳамин дар ин ҷо системаҳое ки мо насб кардем дар ин гармхона ба ҳар як ҳамин ниҳол мутобиқ карда шудааст. барои мисол сӯзанбаргҳо, дарахтони декоративӣ, онҳо бисёри онҳо сортҳои нави онҳо бисёр офтобро дӯст намедоранд, бисёри онҳо дар сояи офтоб парвариш мешаванд. барои ҳамин мо дар ин гармхона системаи пардае ки дар боло ҳозир шумо мебинед аз офтоби сахт нигоҳ медорад. вақти соатҳои гармии офтоб мешавад аз соати 11 то соати 4 бега, мо ҳамин системаи пардаро истифода мебарем, барое ки ҳамин баргу буттаҳое ки ҳамин дарахтони ороишӣ доранд, ино бояд аз офтоб осеб набинанд. сифати ҳамин ниҳолҳо дар сатҳи олӣ бояд бошад ки харидоре ки дар кишвари сабз меояд, дар гармхонаи мо мебиёяд, бояд бибинад ки чӣ қадар ҳамин ниҳолҳои мо дар сифати олӣ парвариш мешаванд ва ниҳолҳои мо дар сифати олӣ ҳастанд. дар асоси барномаи давлатии кабуддоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2040 дар мамлакат беш аз 2 миллион бех ниҳол шинонида шуда Тоҷикистон ба кишвари сабз табдил дода мешавад. тибқи ин барнома дар марҳилаи якум, яъне солҳои 2025-2027 дар ҷумҳурӣ беш аз 10 миллион бех ниҳолу бута шинонида мешавад. тадбирҳои ин барнома ба коҳиш додани партовҳои газҳои гулхонаӣ, барқарор кардани ҳолати экологии ҳавои атмосфера, нигоҳ доштани тавозуни устувори табиат ва мутобиқ шудани майдони боғу ток, таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти ғизоӣ, корхонаҳои коркард бо ашёи хом, рушди содиротии мамлакат, коҳиш додани вобастагии бозори истеъмолӣ аз молҳои воридотӣ, таъсис додани ҷойҳои нави кор, татбиқи иқтисоди сабз, сабзазоркунӣ, ҳалли мушкилоти экологӣ, пешгирии гармшавии иқлим, таназзули заминҳои кишоварзӣ ва кам кардани партовҳои газҳои гулхонаӣ ба ҳавои атмосфера мебошад. парвариши гулҳо яке аз роҳҳои муҳими зебогардонидани муҳити зист ва ободонии хонаву боғ ба ҳисоб меравад. мутахассисони соҳаи боғдорӣ таъкид мекунанд ки барои нашъунамои хуби гулҳо пеш аз ҳама бояд вақти дурусти шинонидани тухмӣ ё қаламча интихоб карда шавад. ба андешаи мутахассисон вақти чинонидани гул аз навъи растанӣ вобаста аст. бисёр гулҳои мавсимӣ тавассути тухмӣ парвариш ёфта, тухмии онҳо одатан дар охири зимистон ё аввали баҳор кошта мешавад. дар ин ҳолат тухмии аввал сабзида растанӣ тадриҷан рушд мекунад ва баъд аз чанд вақт одатан дар фасли тобистон ё тирамоҳ гул мекунад. ҳамзамон баъзе намуди гулҳо дар фасли тирамоҳ кошта мешаванд. ин гуна тухмиҳо зимистонро дар хок мегузаронанд ва бо фарурасидани баҳор сабзида дар ҳамин фасл ё аввали тобистон ба гулкунӣ оғоз менамоянд. шинонидани қаламчаи гул низ як аз усулҳои маъмултарини зиёд кардани растаниҳо мебошад. мутахассисон мегӯянд ки қаламчаҳо бештар дар аввали баҳор вақте ки растанӣ ба давраи фаъоли нашъунамо медарояд шинонида мешавад. дар ин давра қаламчаҳо осонтар реша гирифта бо суръат инкишоф меёбанд. барои баъзе растаниҳо охири тобистон ва аввали тирамоҳ низ давраи муносиб барои шинонидани қаламча ба ҳисоб меравад. ба андешаи коршиносон барои парвариши муваффақонаи гулҳо сифати хок низ аҳамияти калон дорад. хок бояд нарм, ҳосилхез ва намнок бошад. пас аз шинонидани тухмӣ ё қаламча обдиҳии мӯътадил зарур буда дар рӯзҳои аввал нигоҳ доштани растаниҳои навшинонида дар ҷойҳои каме сояафкан ба решагирии онҳо мусоидат мекунад. ҳар навъи гул хусусияти агротехникии худро дорад. аз ин рӯ пеш аз шинонидан шиносоӣ бо талаботи парвариши ҳар як навъи гул имкон медиҳад ки растаниҳо солим нашъунамо ёфта бо гулҳои зебо муҳити атрофро оро диҳанд.
ниҳолҳое ки дар дасти ман ҳозир мебинед, ин ниҳолҳоро мо аз тухмӣ парвариш кардаем. Мо аз тухмӣ дар ин касетаҳо парвариш кардем ва ин ниҳоли секвоя дендрон мебошад. Секвоя дендрон яке аз сӯзанбаргҳое ҳаст, ки солҳои тӯлонӣ умр мебинад ва шаҳру боғҳоро бо ҳам дарахти сояафкан, ҳам дарахти декоративӣ ба ҳисоб меравад. Бисёри дарахтоне ки дар назди муассисаҳо мебинен, дар боғҳои шаҳри Душанбе мебинен, аз ҳамин дарахти секвоя дендрон мебошанд. Ҳоло мо иқдом гирифтем, ки шумораи ин намуд дарахтро зиёд кунем. Барои ҳамин айни ҳол мо аз хориҷи кишвар тухмҳои онҳоро, тухмиҳошонро дастрас намуда, имсол мо ҳамаи онро дар касетаҳо парвариш карда, ҳозир боз дар тубакҳои калон кӯчонида парвариш карда истодаем. ина аз куҷо ворид кардед? Инҳо тухмиҳои секвоя дендрон аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ворид шудааст. ниҳолони ороишӣ ки ҳол мо дар назди он қарор дорем, кадом навъи ниҳолҳо ҳастанд ва чанд муддат аст ки инҳо парвариш мешаванд, яки чанд сола ҳастанд? Ин ниҳолҳои можжевельник булбулу эрев мегӯянд. Ин ниҳолҳои дарахтони можжевельник ҳастанд, сӯзанбарг ҳастанд. Ин ҳозир дар айни замон ин ниҳоли 3 сола мебошад. Дар айни замон ин ниҳоли 3 соларо шумо мебинед. Ин ниҳолҳоро мо ҳозир ҳаракат дорем, ҳамашро бо усули Итолияю, Белгияю, дар дигар давлатҳо усули контейнерӣ мегӯянд, дар тубакҳо парвариш карда мешаванд. Бо ҳамин усул парвариш кунем. Барои чӣ? Барои он ки мизоҷони мо, ин дарахтони моро вақте ки мо дар тубак парвариш мекунем, мизоҷони мо тобистон, тира моҳ, зимистон, баҳор кадом вақте ки мехоҳанд баранд хонаи худро ороиштиянд ё боғи худро ороиштиянд, метавонанд бурда аз тубак гирифта шинонда ороиштиянд ва ин ниҳол ягон осеб намебинад, ягон стресс намегирад. Барои ҳамин ҳозир мо дар назди худ тасмим гирифтем, ки ҳамаи ниҳолҳои дарахтон, ниҳолҳои бутаҳо, ниҳолҳои гулҳо ҳамаашро дар қутиҳо парвариш кунем ва дар оянда пешкази мизоҷон гардонем ва мизоҷон ҳама вақт кадом фасле ки хоҳанд мебаранд ҳамин ниҳолҳои моро мешинонанд, боғашонро ороиш медиҳанд. Пеш мо ҳамаи ниҳолҳоро дар боғҳо, дар берун, дар замин парвариш мекардем ва вақти содиротӣ фақат тирамоҳ буду, аввали баҳор буду, зимистон буд ва дарахтонро, барои он ки ин фаслҳо ба ин дарахтҳо муносиб мебошанд барои кӯчонида, шинондан, осеб намебинанд. ҳоло бошад вақте ки мо онҳоро дар қутиҳо парвариш мекунем, ин ниҳолҳо ягон осеб намебинанд, кадом вақте ки хоҳанд мизоҷон мебаранд, онҳоро мешинонанд. масъулини кишвари сабз ҷиҳати сазовор таҷлил намудани яке аз ҷашнҳои муқаддасу миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва саҳмгузорӣ дар барномаи кабудизоркунии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ворид намудани намудҳои нав, тухмиҳои нави гулбутаҳо ва дарахтони ороишӣ аз хориҷи кишвар буд чӣ иқдомҳоро рӯи даст дорад? иқдоми мо ҳозир дар нақшаҳои зиёд дорем. мо саҳмгузор ҳастем, ки ватани азизамонро сабзу хуррам гардонем. барои ҳамин мо ҳаракат дорем, ки ҳамаи нави ниҳолу бутаҳоро дар Тоҷикистон ворид намуда, онҳоро дар ин ҷо парвариш кунем, намудҳоро зиёд кунем. яке ҳозир аз иқдоми бештарини мо ин парвариши ниҳоли секвоя дендрон мебошад, дарахти бисёрсолае ки солҳои зиёд амалӣ мекунаду ҳозир дар шаҳри Душанбе, дар бисёр ҷорҳо, дар назди биноии ҳукуматӣ, дар назди боғҳо шинонда шудаанд. мо иқдом гирифтем, тухми онро аз давлати хориҷ ворид намудем ва парвариши онро дар кишвари сабз бо миқдори зиёд гузоштем, ки дар оянда давлати мо
ҳамаи ниҳолҳои дарахтонро мо бояд дар тоҷикистони худ парвариш кунем ва пешниҳоди мизоҷони худ дар ватани худ гардонем. Дар гармхонаи мо занон, мардон зиёда аз 60 нафар мебошанд. ҳамаи онҳо аз деҳаҳои дуру наздик дар гармхонаи мо ҷалб шудаанд. ёдовар мешавем ки барномаи давлатии қабулгузоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ба кишвари сабз табдил додани тоҷикистон қабул гардида, тибқи нақшаи амал дар қаламрави мамлакат то соли 2040 бояд зиёда аз 2 миллиард бех ниҳол шинонида шавад. ниҳолҳо на танҳо дар ҳудуди ҷангалзор, балки дар шаҳрҳо, канори роҳҳо, атрофи заминҳои кишоварзӣ ва минтақаҳои кӯҳӣ низ шинонида мешаванд. ба дарахтони мевадиҳанда, сояафкан ва ороишӣ ки ба иқлими хушки минтақа тобовар мебошанд, афзалият дода мешавад. мақсади асосии таҳияи барномаи давлатии қабулгузоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 мубориза бо чангу ғубор, мутаддилсозии иқлим, беҳтар сохтани вазъи муҳити зист ва коҳиши обшавии пиряхҳо мебошад. соли 2025 дар доираи барномаи давлатии қабулгузоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар тоҷикистон беш аз 3 миллион бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабз, сояафкану ороишӣ ва мевадиҳанда шинонида шуд ки 107% нақшаро ташкил медиҳад.